дар ноҳияи Рашт зимистони имсола боришоти барф дар муқоиса ба соли гузашта бештар буда. Ин омил боиси зиёд шудани захираи оби дарёву кӯлҳо мегардад. дар баробари ин мавҷуд будани барфи зиёд дар талу теппа ва доманакӯҳои кӯҳистон барои оламу набототу ҳайвонот то андозае барои дарёфти хӯрока мушкилиҳо низ пеш овард. ин аст ки кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи Рашт бо мақсади аз талафёбӣ нигоҳ доштани паррандагону ҳайвонот дар талу теппа ва ҷангалзорон хошоку гандум захира карда истоданд, то дар рӯзҳои сарди зимистони кӯҳистон олами набототу ҳайвонот бо хӯрока таъмин карда шаванд. имрӯз ки мо корҳои биотехникӣ гузаронда истодаем барои талаф наёфтани ҳайвонотҳои ваҳшӣ ва паррандагон, ки дар фасли зимистон онҳо ба корҳои биотехникӣ ниёз доранд. бори дуюм аст ки дар парваришгоҳи Камароб ин корҳоро мо гузаронда истодаем, ки дар ҳар маротибаи гузаронда мо аз резаи ҷав, ҷаҳварӣ, гандум ва кунҷора ва картошка оварда ба миқдори 1 тонна дар парваришгоҳ дар ҷойҳои хӯрокдиҳии паррандагон ва ҳайвонотҳои ваҳшӣ мепошем, ки то ин ки ҳайвонотҳо ва паррандагон беталаф аз зимистони 2022 бароварда шаванд. кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи Рашт дар мавсими зимистони имсола бо мақсади ҳифзи оламу набототи ҳайвонот дар мавзеъҳои Ҳоид, Ясман, Чакиҳо, Ҳиҷборак, Тагоба ва парваришгоҳи Камароб ҷойҳои махсуси захираи хошоку гандумро омода карданд, то барои паррандагону ҳайвонот хӯрока захира кунанд. ба гуфти коргарони парваришгоҳи Камароб, олами набототу ҳайвоноти ин макони зебоманзари кӯҳистон хеле ҳам бою рангин буда. дар ин мавзеи баландкӯҳ даҳҳо намуди паррандагону ҳайвоноти нодир мавҷуд мебошад. аз рӯи нақшаи муассисаи хоҷагии ҷангал дар ҳамкорӣ бо омӯзгорону хонандагон, муассисаҳои таълимӣ, корҳои биотехникӣ дар ҳудуди 14 ҷомаъатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Рашт марҳила ба марҳила гузаронида мешавад, ки дар ин кори хайр аҳолӣ дӯстдорони табиат фаъолона ширкат намуда истоданд, то олами набототу ҳайвоноти кишвари азизамон аз талафёбӣ эмин нигоҳ дошта шавад.